ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навори як чанал мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаш то мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои WhatsApp экрандаро икрем дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошино кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз ҳастед, мошинои советскӣ, мошинои замонавиам ҳастед. хоб Toyota Camry D бо нархи бениҳоят арзон, Daewoo Tico. хоб ҳастед ваз 2106, Hyundai Avanta, Toyota Corolla D, Mercedes C-ка объёмный ва C-ки простой, Hyundai Sonata. хоб ваз 21015, Opel Caravan, Opel Vectra A, ҳастед Lexus RX дӯстони азиз. ҳастед самосвал газ 53, ҳастед аппарати газоблок барои фурӯшӣ, ҳастед Nissan Murano ва дигар мошинои ки аксариятори Москва ва мошинои аксариятори Тоҷикистон бо нархҳои арзон обши навори хуб ҳастед ва курси имзо бошад 115 сомону 10 дирам. дӯстон азиз, лайкҳоро пешакӣ мезанем ва мегзарем ба қисми мошини фурӯшӣ. маромад рафт. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Гурузавои самосвал газ 53 ҳастед дӯстон, ки срочна фурӯшӣ, соли 46-1994 ҳастед, ки ҳолаташ зури бадай. Мошин як даст гаштаги ҳастед, сайсиянаш мегӯяд зури бадай. моторш мегӯяд радной, аз худаш мегӯяд, кузовш мегӯяд тоза ва 6 та баллон мегӯяд нав задагӣ. Фақат мегирӣ корта пеш мебарӣ, кора сар мекунӣ. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Шамбари дӯстони азиз ва фурӯхта мешавад бо нархи 45,000 сомонӣ бо муомила дорад. Якумаш рақами мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои WhatsApp 87 WhatsApp ҳадарш кор мекунад, рақамҳои дуюмаш WhatsApp доранд. Мотор мегӯяд соз радной, ҳолаташ хуб, 6 та баллон нав. Мошин 94 сол, мошин як даст гаштаги. 45,000 мегӯяд бо муомила савдои хуб дорад. шахсоне ки мехарем маромад занг занем, бо муомила савдои хуб дорад, срочна мегӯяд сум дар кора. ва одамое ки мошинои фурӯшдорем, мошинои буркаш, мошинои майда, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯшӣ бошад, хоҳем ки реклама кардан, рақамҳои боло буда 20 ро икрем, мо реклама фурӯшда мемонем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастед дӯстон, Nissan Murano. мошини беҳтарин сайсияни Nissan Murano. соли 2006 сол ҳастед, ки сӯзишвориш газ бензина, гази Евро 4 дорад, ки газаш канда мондага, истода бурдагӣ нест. агар шумо пайваст кунед, кор мегӯяд, мекунад, ки газаш мегӯяд нав шудагӣ аст, истода бурдагӣ нест. ҳам газ, ҳам бензин, гази Евро 4. объем мотораш 2.8 литр, коробка автомат аст, сайсияни мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд кондитсионер дорад, кондитсионераш кор мекунад дӯстони азиз. Электропакет, монитор, задни камера, коробка мотор мегӯяд 100% дӯстони азиз. ҳуҷҷат ва утилизатсия мегӯяд дорад, ҳуҷҷаташ 1 сола кардагӣ. 4 та баллон мегӯяд 80%, коробка автомат дӯстони азиз. мошин ҳолаташ 2006 сол, светои намхели металл, беҳтарин ҳолати мошин, хеле ки як даст гаштеса. дӯстони азиз, мошина мегӯяд дастсрочна фурӯхта мешавад бо нархи 60,000 сомонӣ аст, боз муомила дорад, ё ки ба ягон Opel Zafira алиша мешавад. ин мошин дӯстони азиз обогрев сидени хеле мултур, ҳамаи намуд функсияро дошта. мошинои 2006 Nissan Murano дӯстони ҳамаи намуд комплектда ва салоншам кожа. хоб алиш ба Zafira ва мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, яъне ки ноҳияи Бобоҷон Ғафур дӯстони азиз. шаҳри Хуҷанда Бобоҷон Ғафуровда қарор дорад. нархи мошин сумаки 60 бо муомила дорад. 4 баллон 80%, дискови фасон ва кондитсионер, ҳама чи ҳуҷҷат қоидавӣ. агар алиши боша мегӯяд ба Opel Zafira мешавад, метавонем ки вариант пешкаш кунем. ва одамое ки ягон маълумоти иловагӣ хоҳен агар фаҳмидам, якумаш рақамҳои TCL ахираш 83 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 4483, инаш да WhatsApp дорад. маромад дигар маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон гирен, сумаки муомила ва алиши ба Opel Zafira занг занед. мегзарем ба сеюм станоки фурӯшӣ. дӯстони азиз, аппарати фурӯшӣ ҳастад, ки яъне ки станоки фурӯшӣ ҳастад, ки станоки аппарати газоблок, ҳама чизаш комплект ҳастад. дӯстони азиз, яъне ки сайсиянаш нав аст, бисёр истода бурдагӣ нест, кам истода бурдагӣ аст, ҳама чиzoш мегӯяд комплекта, яъне ки аппарати газоблок, яъне ки барои мисол газоблок буровардан ҳама чизаш комплект аст. як бизнеси ки мисол тайёр. хоб ин қарор дорад дар шаҳри Бухтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 26,000 сомонӣ гуфтесиян, боз мақсад ки муомила дорад. станок якни аппарати газоблок дар шаҳри Бухтар 26,000 сомонӣ муомила дорад.
касоне ки дар кор ҳастанд ҳамин аппаратшон аст бо муомила мешавад. маҳрамат рақамҳошон мондаги аст, рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp доранд. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед аgar оиди ҳамин аппарат ҳамин станок фаҳмидам, дар рақамҳошон занг занед. аппарати станоки газоблоксони азиз срочно фурӯшӣ. Срочно маҳрамат дигар маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Lexus RX Series. соли 26-2005 сол аст. Сеяги сӯзишвориш газ бензина мотори 3 литра коробка автомата мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад дӯстони азиз нархи ахироншон мондагӣ мегад, мақсад ки дигар нороҳат накунем. танировкаш мегад то 21/02/2026. ҳуҷҷатшам ҳамчунин то яъне ки феврали 2026 мешавад дӯстони азиз. хоб салон мегад мандарин, савдо дӯстони азиз намешавад дигар. алишам намешавад. нархи мошин 75,000 сомонӣ аст. нархи ахирша дигар ягон сум арзон мегад намешавад. рақамҳои соҳиб шумодаги рақамҳои аввалини соҳиб бош. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, ина маҳрамат занг занед, маълумоти пурраниша худтон гиред. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A. соли 26-1995 аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад соза. яка намадон ҳуҷҷатош чанд қай ҳаста неста, яъне қадам мегирен. нархи мошина мегад 25,000 мегирем, бо ягон сум муомила мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстони азиз. Opel Vectra A. мошин хай дар сурат мақсад ки соза. акира бо краскаша мақсад сарапиноша мисол короша рафта аз пеш дидан наркора. рақамҳои тисели соҳибшон аст. шахсоне ки мехарем маҳрамат занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ВАЗ 21015. мошинои советски молодежен чихеле ки дар километра бисёр хоҳишид. соли 26-2005 сол аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошина хай намедонам танировка ҳуҷҷаташ чанд қаст неста, инаша ане қадам мегирен. нархи мошина 17500 мондиан, боз мақсад ки муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар пойтахт. оиди мошин ягон маълумот хоҳед агар он саволҳои иловагӣ бошад, дар рақамҳои поёнда занг занед, маълумотша гиред. ва одамое ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошед, то чанд сомона то кадом марка аз куҷо бошад, дар комментари мо нависем. мо агар ёфтем дар видеои оянда гуфтагитона пешкаш мекунем. шумо я лайкира занед ва навори моро силкаша дар ҳамин рафиқотон фазилшаш кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Sonata. соли 26-2013 сол аст ки сӯзишвориш газ бензина объем мотори 2 литра коробка автомата мошин мегад соза. дӯстони азиз ҳуҷҷатош мегад то моҳи апрели 2026. нархи мошин 75,000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. акрос гап мошин чихел аст, састия низ чихел неста, якира коробка мато дигар чӯша рафта аз пеш мебинед. рақамҳои соҳибшон мондаги аст, маълумотҳои хеле кам дорад. касоне ки маъқул аст, интерес доранд ин мошинда, маҳрамат ина бо рафта аз пеш бидон ки бо телефон маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class H-K. соли 26-1993 аст ки сӯзишвориш дизел аст. объем моториш 1.8 литра коробка механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошина мегад мақсад ки сайсиянаш мегад зура, мотор мегад 5 цилиндра. дӯстони азиз мошин мегад аз 5 мегад то 7 литра расход дорад, яъне ки дар 100 км. 4 та дӯстони азиз стеклоподъёмник дорад. кузоваш мегад зура, ходовой мегад 100%. документош мегад то 04-2026 мегад ва утлам кардагӣ аст. нархи мошина мегад 25,000 мегем. бо ҳақиқати хичон гап мезанем. мошин қарор дорад дар территорияи шаҳрда. рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ аст. дӯстони азиз марҳамат карда бо метавонед ки маълумоти пурраша аз соҳибшон то қасми хоҳеле алиш умуман намешавад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Corolla D. соли 26-2010 сол аст ки сӯзишвориш газ бензина моториш 1.8 литра коробка автомата мошин мегад соза, фақат ки краска кор дорад. мошина полни худ краска мекунем. дӯстони азиз бо хай дигар короша бо намедонам. документошам буд шудагӣ мегад. соя хай документ худаш бимекунӣ плюс краска хай расходтонро ба назар гиред. неки нархи мошина мегад ахирша мондагия. нархи мошин 57,000 сомонӣ, 1 сомон арзон намешавад. 57,000 сомонӣ нархи ахирша. илтимос мекунам беҳуда занг назанед. рақамҳо мегафони соҳибшон мондагӣ аст. ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ, маҳрамат занг занед, маълумотша худтон гиред.
мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Avante. соли бори 2008 сол астае ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сон аз мошин мега созае мошина мега бин аз пеш бин мега чақчақ дорад. мошин ак намедон сон аз ҳуҷҷатша нагуфтанд дора надорад. мепурсед нархи мошин 63000 сомон. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 2008 сол. рақамҳои соҳибшон аст вавилон достони азиз на марамат када бо занг занед маълумоти пурра ва аниша гиред то қас суми холят достони азиз марамат сарос шуда мега занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Vectra A. соли бори 1990 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. достони азиз мошин мега мақсад ки мотор коробкаш мега звере хадавойша мега тӯбчае. خب حجت اتول مگه ندارد سینه علیش هم میشم مگه میتونید پیشکش کنید و ماشین نرخش 10500 تومان و دایم سوری ماشین قرار دارد در شهر دوشنبه. خیلی کسی که ما بودم محفوظ باشه نه رقمش موندگی است اینا مرامت کدا زنگ زنین معلومات پورا و انیشه از صاحبشون گیرین مرامت. میگذاریم با 12 ماشین فروشی نوبتی است دوستان، Opel Astra F در کوزیفی کاروان. соли бори 1990 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега моторш мега астраҷи мега мондагӣ дорад, моторш мега зури барта хайзи ҳолати мошин мега миёна мақсад краска кор дорад. 90 сол. нархи мошина мега 12000 мега бо арзон мега мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. фақат мега илтимос ки конкретна харидоро мега занг занед беҳуда нороҳат накунед. мошин мега моторш астраҷи хай ҳолаташ миёна мошин хай расход дора краска праска бо ягон кори дигар расход мекунем. шахсоне ки мехарем марама занг занед маълумот гиред. хоҳиш ки я лайкира занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшии навбатӣ астаи ВАЗ 2106. соли бори 2000 сол астаи ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созаи нахадоае мерава мебия бо хай нашуд ҳуҷҷат пурҷат иёша бухто аних када мегирем. нархи мошина мега 7000 мегем бо арзон мега мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин ҳамагӣ 7000 сомонӣ дӯстони азиз. рақамҳои соҳибшон мондагӣ аст. ягон савол tomoshabin маълумоти иловагӣ хӯд агар фаҳмидан марамат занг занед. хоҳиш ки дастгиртона фаромӯш насозем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Daewoo Tico бо нархи арзон срочна. соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин моторш 1 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби на безем на зур миёна хай мошин расход дора хай десен сарапина парапина ҷои краска мекардагиш ҳаста опшин фора краскаш мекунем. мошин опшин гим кор дорад. нархи мошин 6100 сомон ҳама хеле соҳибшон нархша мондиян. яъне ки 6100 сомонӣ бо муомила доштаем мошинам дар шаҳр қарор дорад. дӯстони азиз ягон савол дошта бошед ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёндашон занг занед. рост дигар маълумоти мошин хела кам мондагаи соҳибшон барои ҳамин марҳамат карда бо худтон занг занед. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Toyota Camry D. соли бори 2007 сол астае ки сӯзишвориш газ бензин объем мотори 2.4 литраи коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад хай бо худтон аних када мегирен. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакент ва фурӯхта мешавад бо нархи 70000 сомонӣ бо муомила доштаем. дӯстони азиз аки мошин чӣ расход дорад коробка мотору чӣ хел аст инаша рафта аст мошин дар шаҳри Панҷакент шаҳри территорияи шаҳри Хуҷанд вилояти Суғда мешавад. рақамҳои мегафонии соҳибшон мондагӣ барама занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо то видео онда худо нигоҳбон.